ما داریم وریانت های نغز رولیکی نمودای نوشان این 4 درسه های ما قرار داریم در بازار میخی دروازه خیتک 7 سال شد امی ساحه در کار فعالیت داریم تا 120 کیلومتر هم میبریم میچسبونیم دریچه زماک همش پای دوی ایکا این حاضر کلخوزآباد زکس های ای در تنک شد دیگه او خدمت نمیکنه استیل خیتک همی هم 4 در 270 های خیلی بزرگ در حاضر ای نیست با فکرم آدرس ها اکا شهر بختار پیشترک قرغان تپه بازار نخی سلام علیکم اکا جان خوش اومدین با بازار ما قرار داریم در بازار نخی دروازه خیتک استیلوی نو شکل چند با چند اکا جان 4 با 270 материалش погиза ака як 8 ай ҳамаш як 8 нархаш акаҷон то 120 километра 7,500 сомон мебарем мечаспонем то 120 километра ака и дарвозамон ҳам ака 4 ба 270 ай ирам ҳамун нарх ака 7,500 то 120 километра мебарем мечаспонем оҳанош ҳама шакал профилош 2 листош 1.8 пра мақсад иншоалло хизмат мекунад дастафка ами ҳисобш мекунем ака киҷое шавад душанбе на 100 километр меброяд то дурунош бо усча ҳисоб мекунем ака киҷое ки ами подписчикотон ака занг задан ҳисоб мекунем хонашон 120 километр боло шид ҳамун суми ҳамун чиша таксиша ҳисоб мекунем тамом ака иш ҳам ака дарвозаи хайтек 3,5 дар 270 5,500 ҳамиш ҳам то 120 километр доставка установка дар дуруни ҳамин нархай материалои хуб ака ягон туш материали бад нестай профилош акаҷон 2,5 ай листош 1.8 пра 5,500 тамоми то ҳам 120 километра доставка установкаш хати иш акаҷон 3,5 дар 320 дар 2,5 нархиш 4,500 аму 120 километр доставка установкаш хати иям ҳамун профил ҳамун материал ай чизи тинук нест ака ҳозир дар дукон мақсад намезанем чизои тинука иш ака 4 дар 270 аму размерои тарафги пештар нишондагим 8000 оҳани хуби хуб ҳамун нархи гуфтагим то ҳам 120 километр ҳамаш акаҷон ҳамун хеле то 120 километр доставка установка дар дурун шуд 8000 сомон дарича замок ҳамаш қоидави ака ёш листои печат мешаванд ака листи ами мода бугем дарвозаи тинук ҳами ай ай ида тинук шид дига ӯ хизмат намекунад талшинаш 1,5 ай профилош ҳам листои печат ғавси 1,5 ай аида мешавад тинук мешавад 5000 сомон доставка установка ҳастае мо надорем аммо материала надорем намезанем хеле тинукша барои мебаранд лучши набаранд хубае ҳамуро ҳам 4,500 мебаранд 500 сум дига жилет накунанд ира бигиранд ами каму шуда ака 10 сол хизматшон мекунанд 5000 сомон доставка установкаш хати хай иш ака ба ҳама маълум ай иш погиза хайтек ай стили хайтек ҳамиам 4 дар 270 ай 7,500 сомон доставка установка ҳамун километри гуфтагим дар дурун шуд ака ҳамин нарх мебаранд мечаспонанд хай иёш ака иёш бо вабше намудои навшан
این 4 درسه 4 درсия яка 9000 сомон доставка установка тамоми шаҳр нояҳо и 9000 дака 100 то 150 километраи то 150 километраи ҳамаи оҳанош не ки оҳанои хуби хубай дувнимай листош дай профилош дувним и дарвозамон ака хай бозор да ҳозираи нест ба фикрам 16000 сомон инаи калеткашай и калетка отдельнияй и ҳозир колхозобод закасай 16000 сомон доставка установка дар дуруншай агар калетка дар дурунш биёя бо арзонтар мешавад и ҳозир бариш ака 5 баландиш 3 метр хати калетка 5 баландиш 3 ғавсиш оҳанои пеш мезанем ака ида сабук зада намешавад барое ки сабук меканам баъд бозӣ мекунад ё калонан расходшон ки калонай тиники зади бозӣ мекунад ака хеле овозиш бисёр мешавад ина листош акаҷон листои дувнимай профилош профилои дувним и дарвозамонам ҳамун нишондагиомона и бо кам кам дизайниш дига хеле ака иам 4 ба 270 беҳад сифати хуб омадагиай ами листош 1.8 профилош талчинаи 2 доставка установка 7000 ба ҳамун 120 километр хоб ана ака бо дорем вариантҳои нағз роликӣ ҳозир корш рафтесай оли тамом нашидай фақат роликомон мондагиай ночаспонда дарича даста мечаспонем не ки оҳанои пеши бозорай якаст профилош дувнимай листош 1.8 тозай доставка установка 9000 сомон ишам роликиай иёш баъзан клиентҳо мешавад ки ами хел дарвозаи обични меган обични барои чӣ мегӯянд ки лист ғавс мешавад лист вақте хеле гилат кишида ка ғавс мешавад ишам ҳамин нарх 9000 сомон доставка установка то 120 километр ҳамиам роликиай краска задаги нестанд ҳамаш закасай краска мезанем мебарем мечаспонем иш қимсангирай иш 5 нояи 5 баъзан клиентҳое ҳастая ака ки дарвозаи арзон меган арзонмон гуфтум ҳамияй ҳамуҷаам як сафед нишон давдум амуам ҳами чизай ҳами листай фақат краскаошон фарқ мекунад амиам 4 ба 2.5 5000 сомон доставка установка то 120 километр ами арзонмон ҳамияй айда дига арзон надорем мешава намезанем хеле лучши назанем хубаямро мебаран хизмат намекунам бо 2 сол пас гапҳои гандамон мегам баъд чизе мешава ака номероро мемонем мақсад комментариҳои нағз бинависанд чӣ нофаҳмоият дар номеромон занг бизананд камбудиёмона ислоҳ мекунем дар гапҳои гуфтагимон ҷавоб мегием ака ан акаҷон адресони ябор мефаҳмондаем адресҳо ака шаҳри бохтар пештарак қурғонтепа бозори нихӣ чанд сол шуд ака инаи кор дани шумо ака мисол 7 сол шуд ами соҳада кору фаъолият дорем ака мумкин бошанд тамошо кунанд одамое ки дарвозашон задагием гумон карда бошанд номероам мемонем як бори дига пайдо кунанд занг бизананд чӣ хизматеши номеротонам як бор гап мезанед ака номеро 901 80 50 98 711 16 54 54 акаҷон ҳар душта ватсап ҳастай акаҷон як савол дигар омад ҳамон бисёр интернетда мебинад суратҳоро мебинаву заказ мекунад шумо интернет ҳамун суратро рӯй кунад шумо закаса қабул карда вай карда метавонед бале ака чӣ сурате доранд роӣ кунанд ҳамун ай болои сурат нигоҳ мекунем ҳамун чизе дар ҳамун сурате мезанем ҳамун сурати рӯй кардагишона қабул кунанд ака 100% шумо демоли бо вариантҳо ҳастая сураташро мепасем мепартем номеро сохранид кунанд ватсап да бинависонанд вариантҳо бисёр хай ҳозир ҳамин дукон ҳамин хай ҳамин қарша сёмка кардем мисол
تیار میکنی میبری میچسبونی برای همون جا وریانت نیست. بله بله. صورتاشون روی میکنیم. دوستانی عزیز در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطعی обуна шавиду یا лайк قطعی دستگیری کنید. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.